ва автобусҳои ҷамъиятие ки мусофиркашонӣ мекунанд ҳангоми воридоти мошинҳои барқӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳолати омада расиданашон то 30 шабона рӯз муҳлат доранд ки гашту гузор кунанд. А касе ки сухани бад менависонад, бовар кунед мо одам ҳисобш намекунем. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азизу гироми қадре ки агар бихоҳен аз бозии ма билет харидорӣ кунен, имшаб охирон бори билетфурӯшиай охири билетҳо мондагиай. Марҳамат, касе ки успед кард бидроен билетҳотона бихарен, шояд насиби шумода ягон тӯҳфаи хуб шавад. Ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Дар конкурс шоҳҷоизаҳо Camry D, Camry C ва 1.99. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. Сумта мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsApp-аш чекта роӣ мекунӣ. Хоб, ба маълумоти ҳамаи шумо ахборотҳои нав расонида баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Дар шаҳри Душанбе нақлиёти ҷамъиятӣ пурра барқӣ хоҳад шуд. Яъне ки нақлиётҳои мусофиркашонӣ дар шаҳри Душанбе тибқи қарори нав пурра барқӣ хоҳад шуд, яъне электромобил дар назар дорем. Танҳо дар сарфи 6 соли ахир парки нақлиётии корхонаи коммуналии шаҳри Душанбе бо 410 электроавтобус аз корхонаи ватанӣ таъмин гардидааст. Дар оянда тамоми нақлиёти ҷамъиятӣ бо автобусҳои барқӣ иваз хоҳад шуд, афзудан. Яъне якбора не ва постепенно дар ояндаҳои наздик тамоми микроавтобусҳо ва автобусҳои ҷамъиятие ки мусофиркашонӣ мекунанд бо тариқи электронӣ мешаванд. гуфта мешавад ки электроавтобусҳое ки нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шуданд, дарозишон 12 метр мебошад ва дар дохилшон барои 100 нафар ҷой дода шудагиаст. ва инчунин автобусҳои замонавӣ бо таҷҳизоти гармдиҳӣ ва хунуккунанда муҷаҳҳаз буда 6 камераи назоратӣ, 2 экрани маълумотдиҳанда доранд. гуфта мешавад ки дар ин бора дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонуне таҳия шуда буд ки ҳангоми воридоти мошинҳои барқӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз пардохти андоз ва боҷи гумрукӣ озод мебошад. ҳар нафаре ки электромобил ворид мекунад ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз растамошка озод мебошад. хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, акнун як ахбороти нави дигара мехоҳам ба маълумоти шумо бирасонам. ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандони Қатар низоми бидуни раводид ҷорӣ хоҳад кард. яъне барои шаҳрвандони Қатар аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон дигар бе виза метавонанд ки сафар кунанд. шаҳрвандони Қатар метавонанд 30 рӯз бидуни раводид дар ҷумҳурии Тоҷикистон бимонанд. ин чора якҷониба ҷорӣ шудааст. ин тадбир яктарафа дида шуда, акнун шаҳрвандони Қатар метавонанд ки вақте ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданшон бевиза сафар кунанд ва дар ҳолати омада расиданшон то 30 шабона рӯз муҳлат доранд ки гашту гузор кунанд. гуфта мешавад ки дар ин бора президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори назар кард. хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, дуюм мавзӯе ки мо баҳри шумо пешниҳод намудем барои виза дахл дошт, яъне аз Қатар ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан. акнун комментарияҳое ки нависондагиен хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ширкати Шифофармо дороҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад. инчунин дороҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, дороҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. маҷнун нависондай. ассалому алайкум акаи Сорбон. баъди оператсия чӣ хелай биноиши чашм саломатӣ созай охир. шукронаи худованд ҳазорон бор ки саломатӣ хуба, яъне ки биноиши чашм хубтар шидагияй назар ба пештара. атак шукронаи худованд, дигар аз ҳечи шикоят надорем. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман баъди хориҷ нав вастанавид кардам. соли таваллудам 27 апрели 1997 аст. мара ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. илтимос ягон ответи аниқ битен. пешакӣ раҳмати калом. дар ҳолате ки шумо аллакай вастанавид кардаги ҳастед ва айни ҳол донишҷӯ шуда хондастед, дар ин ҳолат шумо ба хизмат даъват намешед. як кас нависонда: агар мо дар доставка кор кунем ё дар таксӣ бо патент, мо чӣ хели уведомления кунем? ҳамин патент худаш иҷозати корайку.
патент иҷозати кора бале бародарои азиз, вале официально кору фаъолият кардан боз шартномаи меҳнатӣ мебошад бародарон. ва дар мавзӯе ки дар часни ҷоҳо кор мекунем, дар ҷойҳое кор мекунем ки дастсафчик мисол кору фаъолият мекунем, ҳамин мавзӯда мумкин ки ягон тағйироту иловаҳо бишавад ва ягон осонӣ оварда бишавад. ҳозира шуда дар ин мавзӯъ барои ин нафарҳо ягон чи гуфта шидагӣ нест. як кас навишонда: ассалому алайкум, мешавад ки уведомленияро через интернет роиш кунӣ? бале бародари азиз, нафарҳое ки мехоҳанд уведомлит кунанд трудовой договоршона метавонанд ки бо тариқи сайти госуслуг амра ба МВД Федератсияи Русия ирсол кунанд. як кас навишонда: ассалому алайкум бародар, саломат бошӣ, куҷое бошӣ аҳамият нате, ягон тажда як феъл номардошта. мо аҳамият наметиҳем ба он нафарое ки ба мисли ҳайвон гап мезананду одоби тарбия надоранд. мо ҳаволаи ӯро ба худованд меспорем. ҳар касе ки сухани бад мегӯяд, худованд худаш саришташ мекунад. як кас навишонда: ассалому алайкум, савол: дар Русия хизмат то 30 сола расидагиай ё не? ҷавоб тиҳед сормон ҳамира аниқ бигем. дар Федератсияи Русия 6 моҳи ахир ё 5 моҳи ахир бигирем, оиди боло рафтани синну соли даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ягон тағйиротҳо вурид шидагӣ нест бародари азиз. яъне ки барои 30 сола ягон чи муқаррар шидагӣ нест. як кас навишонда: салом брат, депорти ма тамом шидагиай, кай метавонам Россия равем? вақте ки выезди шумо кушода мешавад, мақсад муҳлаташ то ис вақте ба охир мерасад, аз 40 рӯз то 60 рӯза мақсад муҳлат дорем ки шумо проверка кунем, бинем ки кушода шида бошад, баъд билет бигирем бирем. вақте ки муҳлат муқаррар мешавад, ҳамон рӯзу соат вай кушода намешавад. як кас нависондаи: додарҷон, гапи ҳеҷ каса аҳамият натиҳем, хабарҳои шумо беҳтарин аст, мо баҳри шумо ҳаракат мекунем, баҳри шумо видео мекунем. як касе ки сухани бад менависонад, бовар кунед, мо одам ҳисобаш намекунем. як кас нависонда: ассалому алайкум, трудовой договор дар корхона бигирем. ҳиҷобаи мақсад пешакӣ раҳмат. вақте ки шумо трудовой договортона дастрас мекунед, шумо ҳамун трудовой договори худтона ба МВД мерем, уведомлит мекунед. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.